ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. варзигари тоҷик чемпиони пешинаи Eagle FC Фаридун Одилов метавонад ки бо ташкилоти ACA шартнома банда. оиди чиз шаби гузашта ёрдамчии президенти ташкилоти ACA Асланбек Бадаев хабар дод. биёни суханҳои ӯро гӯш мекунем. мо ҳозир бо Фаридун Одилов гуфтушунидҳо гузаронида истодаем. мо шартҳои худро ба ӯ пешниҳод мекунем. ҳозир ӯ шартҳои моро интизор аст ва агар ки ӯ розӣ шава, пас метавонад ки баромад кунад. ӯ имконият дорад ки аллакай дар якум турнири соли 2023 баромад кунад. Фаридун ҷангвари машҳур аст ва мухлиси хеле зиёд дорад ва ӯ дар вазни ним вазн, яъне 93 кг баромад кардан мехоҳад, чунки вазн камкунӣ барои ӯ душвор аст. дар ташкилоти мо ҷангварони вазни ним вазн каманд ва ман фикр мекунам ки ӯ ин вазни моро бақувваттар мекунад. Фаридун гӯштини хуб дорад ва дар стойка низ хуб меҷангад. феъли чемпионӣ дорад ва тамоми 5 раунд ҷангида метавонад. ман фикр мекунам ки ӯ барои мо хуни нав мешавад ва моро боз ҳам сахттар мекунад, гуфтааст Бадаев. ва дӯстон, дар ташкилоти ACA дар ҳақиқат ҷангварони сахт бисёранд ва ман фикр мекунам ки ба монанди Eagle FC ҳар як маротиба барои Фаридун рақиб намекобанд. барои ҳамин дӯстон интизор мешавем ва мебинем ки онҳо маслиҳат карда метавонанд ё не. ситораи UFC Ҳамзат Чимаев гуфт ки айни замон оиди муҳорибаи навбатии ӯ чӣ гапу корҳо шуда истодааст. ман аллакай лагери тамринии худро оғоз кардам ва айни замон ман намедонам ки рақиби ман кӣ мешавад. номҳои рақиб доимо иваз шуда истоданд. ҳар ҳафта ба ман номи рақиби навро мегӯянд, аммо ягон кас ҷангидан намехоҳад. онҳо бисёр гап мезананд ки бо ман ҷангидан мехоҳанд, аммо вақте ки ба онҳо шартномаро пешниҳод мекунанд, ҳамаашон мегурезанд. барои ман фарқ надорад ки муҳориба дар вазни миёна ё ин ки ним миёна мегузарад. асос ба ман рақиб диҳанд, чунки ман аз ҳамаи ин корҳо хаста шудам. кофтани рақиб, дар саҳифаҳои иҷтимоӣ гап задан, ин бозии ман нест. ман бояд барои унвон муҳориба гузаронам. рекорди Алекс Перейра 6 ғалаба ва 1 бохт аст. ӯ шикаст хӯрдагӣ аст, аммо бошум ягон маротиба дар карьераи худ шикаст хӯрдагӣ нестам. Перейра бошад дар шахсе бой додагӣ аст ки ҳатто дар UFC баромад намекунад. аммо агар ки UFC ин чизро нахоҳанд, агар ки Перейра ин чизро нахоҳад, пас ман чӣ кор карда метавонам? агар ки онҳо аз ман гурехтанро идома диҳанд, пас ба ман ҳадиақал ягон рақиб диҳед, тамом, гуфтааст Чимаев. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Дубронкс Оливейра дар муҳорибаи Ислам Махачев ва Александр Волконовский прогнози худро дод. агар ки Ислам дистансияро кӯтоҳ карда Алексро ба замин афтона, пас ҳамаи кор ба анҷом мерасад. аммо Волконовский худро аз текдаунҳо хуб ҳимоя мекунад ва ӯ хуб зарба зада метавонад. агар ки Алекс дар пойҳои худ истода тавонад доимо дар ҳаракат бошад ва аз дистансия дур кор карда зарба зана, пас ӯ Исламро ҳайрон карда метавонад. барои ҳамин савол дар он аст ки кадоме аз онҳо нақшаи худро амалӣ гардонда метавонад ва ман фикр мекунам ки дар ин кор Ислам муваффақтар шуда ғалаба ба даст меорад, гуфтааст Оливейра. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Александр Волконовский рӯзи 12 феврал дар турнири UFC 284 дар Австралия баргузор мегардад. дӯстон, шумо бо прогнози додаи Чарлз Оливейра розӣ ҳастен ё не? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.